Redmi A5, Redmi A5 нархаш 800 сомон. Redmi A5 800 сомон. Не, наушник беспроводной подарка. Кадом я телефон мехарад, наушник беспроводной подарка. Адресои мо: центр Қирғанай, бозори Фаровон, дукони 84 энде, мардоро. 800 симетри не, наушник подарка. Доставка бепулай, доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон бепулай, баъдор. Ина ден, марҳамат. Пачка телефон 800 сомон. Кадомтон, баъдор, дар ғарибиен, барои хонагиатон телефон подарка мекунед, асонилавда бигиред на, баъдоро, баракат меён. Телефон растамон кадагиай, доставкаш бепулай, 25 шаҳр на вилоят Хатлон, 800 нарча упаковка мекунем, метонтон, баъдоро. Доставкаш дар дрнай, баъдоро, доставкаш бепулай шуд. Ина 800 симети, инами хати наушникош подарка. Ина, баъдоро, марҳамат. Адресои мо: шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Кадомтон телефонои беу дошта бошем, биёрем, битен, болоштумтен телефонои пачка бигирен. На чанд арзиш дорам телефонотон, болоштумтен телефонои пачка, пачка бигирен. Ина, баъдоро, марҳамат, доставка бепулай, 25 шаҳр на вилояти Хатлон акция кардем, баъдоро, бин, марҳамат.